Ассалому алейкум апа хӯаро азиз, модарои меҳрубон, пас пичкои канали худам ҳама каса хуш омадед ба канали мо духтаро. Имрӯз дар навори мо борҳои новинкомон мешавад ва распродажамон мешавад духтаро. Бисёр апа хӯаро мара дар ҳами байни як ҳафта зиёд гум кардан духтаро. Мехоҳам дар ҳами аввали наворум гуфта гузарам. Апа хӯарои меҳрубон, ай ҳаматон бахшиш мепурсам барое ки омадомади ид буд, заказакотонро успед накардум рой карданда ва оформид кардандам успед накардум. Чӣ хеле ки гуфтум як ҳафта мара гум карден, занг заден наистед. Духтарома кухнима ремонт кардам, анами хеле шидагӣ будум. ҳаво гарм шуд, гуфтум ремонт асар кардам ки барф зад, хай хулас як ҳоли зор доштум духтаро. На бор заказ қабул кардам, на бор рой карда тонистам ва на дар сообщениёи шумо ҷавоб дода тонистам. ай ҳаматон бахшиш мепурсам апа хӯарои азизи худам. барои нами нарушение кардагим духтаро распродажаи 50%-ра сар додагим дар борои пешинамон ва имрӯз аввал анами хеле новинкомон сар мекунем. бисмиллоҳирраҳмонирраҳим духтаро. анами хеле киртоҳои ҳар рангаи уже весенний ва летнийра қабул кардем духтаро, барое ки бисёр апаву хӯарои мо вақте ки ман тигриёро овардам дар он наворҳом дида будем, ман шумо дар лайкҳои тигриё оварда будам. тигриёра хушрӯ гирифтена, баъд эзорпочадор пурсидем духтаро ки ягон тайки боша ки эзорпочаҳошон қатӣ боша гуфтем духтаро. ман шумо дар анами хеле варианта дастрас карда падзаказ овардам апа хӯаро ва размерошон ай ҳамашон оверсайзай духтаро. яъне ки 42, 50, 52, 48, 46 ҳамаш як размеран духтаро. размеро ё ай китф мераванд. вақте ки нами китфакотон туғри гирифт, размертон 100% мешавад. кушода ки хушрӯанд духтаро, ҳамаш размер чотк мешавад. расветкошон духтаро дар танаи мабдаги расветко, остинакошон резинкаи духтаро, материалошон прадои мулоимакаи духтаро. размерошон оверсайзай, чӣ хеле ки гуфтум апа хӯарои азиз. эзорпочаҳошон қатъия дарозишам дарозай, чӣ хеле ки шумо дестем духтаро. размеракошон стандартния я размер мераванд ай 42 то 52 духтаро. яъне ки 42 пушо метавонанд пушанд, 48 пушо метавонанд пушанд, 50 пушо метавонанд пушанд, 52 пушо метавонанд пушанд духтаро. яъне ки якта размер стандарт. апа хӯаро айнаи расветкае ки калонаи паланги ай дорум шоколадни духтаро, чӣ хеле ки шумо дидастед. ман ира шуморо намедонам, худам ба сатра анам хеле сиёҳ пушидам духтаро. нархи сатракомон 700 рублай, лекин барои мои шарифи рамазон будан ва барои омади ид духтаро 600 рублӣ кардам. сатракоро марҳамат кунед, успед кунед духтаро. ва духтаро расветкаи киртоомон айнаи намуди расветкоша дорум палангира духтаро. ё ҳамаш эзорпочакиян духтаро, ҳамаш эзорпочаҳошон қатъияй. айнаи намуди сирх дорум расветкоошон ҳамаш монаишон додастам духтаро. ё ҳамаш эзорпоча қатъиян, остиношон резинка гадагиян, тканошон прадо турецкия. айнаи хеле гарошик сердичка дорум духтаро, сиёҳ ба сафед. сиёҳ ба сафед дорум духтаро. ира ҳам сатри сафед, ҳам сатри сиёҳ қатъ пушида метавонед. бо айнаи хеле дорум духтаро, ирам сиёҳ ба сафедай духтаро. дарозиша бинен ва ё ҳамашон эзорпоча қатъиян, размерошонам бинен духтаро. баъд манаи намуди расветкоша дорум, палангии сафед дорум духтаро. палангии сафед дорум, сирхша дорум духтаро, диор сирхша дорум ва палангии манам хеле чорни шоколадне, хеле бежови аралаш, хеле свети хушрӯшам наличи дорум. ино духтаро эзорпочаҳошон қатъияй ва баракошон дар разрез қатъӣ мераванд. кушода ки хушрӯ разрез қатъиян духтаро. барои одамои чақони коргар сабуки хушрӯай духтаро. касоне ки намехоҳанд ки разрез дошта бошанд, ба хоҳиши хичон ум разреза духта маҳкам карда тартуфта мешавад духтаро. иш ҳамаш дар дасти шумо ва хоҳиши шумо қатъия. бисёриҳо пурсиданд ки як чиз боша ки сабукак бошам ва эзорпочаш қатӣ бошам мо пушем. ман хеле чизора шумода дастрас кардам духтаро ва ира ман видео накарда уже дигим рӯзаи фурӯхта қариб тамом кардам. успед кунем духтаро. мебиём ба нархш духтаро. нарх ё 1700 рублиян ва агар касоне ки дута сета заказ кунанд якбора бо ягончи арзон карда метим. фақат духтаро успед кунем, камш мондагиай. расветкошонам количествошонам камай духтаро. ман мидорушид ира видео накарда мехоя суратша дорум. ирам сурата дар ватсап дар клиенто рой кардесам, заказ кардесиян. ва имрӯз вақт ёфтум барои подписчиком навор кунам, то ки ваёрам успед кунанд заказошона оформи кунанд духтаро. ва сатро да мегзарем. сатрора духтаро 600 рублӣ кардам барои мои шарифи рамазон. расветкошам шумо да нишон метим кадом расветкошам наличи дорум духтаро. ай сатрако нежная пудра розовый кабут духтаро. здесь покажи пожалуйста.
ай расветку, ай сатро духтара намқадар расветкашав нали чи дорум. Успет кинен заказакотон оформит кинен. Ман ин сатракои сафеди 800 сима дорум духтаро ёрам 650 када метим. Успет кинен 4 донаи ахирон шай духтаро 4-5 донаи ахирон шай сатрои 80 симаро 650 карда метим. И ҳамаш духтаро барои моҳи шарифи рамазон ай тамшобини азиз. Анами сатракои 800 сима ма духтаро 650 када барои моҳи шарифи рамазон барои омади ид арзон карда метим. Апаухаро марҳамат кинен, заказакотона оформит кинен. Бе ниҳоят сатракои хушрӯи материалошонам, размерошонам, качествашонам духтаро. Тамошобини азиз, видеоҳои мо давом дора. ҳоз ман амия дигар расветкоша шумо да пӯшида нишон метиҳам, то ки шумо заказ кардантон осон шавад. Ва размере ки дар танаи ма ҳастай духтаро, размери ма худаш стандарт нема 48 мепӯшум, ҷош меба 50 мепӯшум. ҳози айни замон духтаро ма размери 50-52 да гузаштагим ва ман ами курта чӣ хеле ки шумо дисе да танаи ма хушрӯя духтаро. Ва касоне ки 46 мепӯшидан, 42-44 мепӯшидан ва ё да мат правка гадон ва ё ҳам омадаи хона харидан, размерошон чотка да таношон шидагиай. Духтаро видеои мо давом дора. ҳоз ма дигар расветкоша пӯшида шумо да нишон метиҳам. خواستم که دخترها چه خیلی که گفتم سرخپوشه بیرحمش انمیرا شما در نوار کنم همراه شرفی 1100 سممون سرخکا شما در نوار کردم. چه خیلی که شما دستین به نهایت سطر شرفی خشروه شرف سطران یا دخترها در ویدیوهای پیشینم نشان دادم. کلونکی خشروکی ملایمکی بخواتک دخترها انمی سطر 1100 سممون هم دخترها 900 روبلی کردم فقط برای آمد اید و برای ماه شریف رمضان. سطرکای 1100 سممون دخترها 900 میشیدن. اسپید کنن расветкошон ҳамаш наличи ҳастанд. заказакотон оформит кинен духтаро. И картомон размерош оверсайзай духтаро. тканаш прадои мулоимакай осинакошон резинка доранд. ино бошанд духтаро двойкан изорпочошон қатъиян тамошобини азизи худам ҳамаи расветкошам наличи дорум. дарозиш бениҳоят дарози хушрӯяи духтаро метавонед ки озод пӯшен тӯи маъракаҳо ид ва меҳмонӣ то ҳатто ки ҳар рӯз дар берун ҳам пӯшен. апа хоҳарои худам ман мехоҳам ки ҳар як зан ҳар як бону модар зебо бошад ва баҳри зебогии шумо хеле борҳои хушрӯ оварда бо нархи дастрас фурӯхтаистам. ва шояд яхелҳо бигӯянд ки э ранги сирх ҳамаи чиз талабгори хича дорад духтаро. ҳамаи чиз мухлиси хича дорам. ман худам шахсан нами ранги дига одамо талабгор нами хеле чизи сирхам ва и чизи сирха духтаро озод дар берун дар хона дар тӯи маъракаҳо ба зеб шуда пӯшида метавонед духтаро. ҳозир як вақти замони тенҷия ки мисол касе чизе фора мепӯшад чикори фора мекунад духтаро. ба ҳамин хотир барои яхелое ки мегӯянд ки сирх свети безеба ё ягон чизи дигар бисёр подписчикомон наистесиянд ки апа курта хушрӯ маъқул шиду фақат ҳамин ранги сирх намебуд бисёр хушрӯаю баъд мегӯянд э сирх мепӯшид. не духтаро одам да кадом свет зебид одам да кадом свет маъқул шид пӯшида мегирад. масалан яхел одамо сиёҳа нағз намебинанд мегӯянд ки мисол сиёҳ мара меҷиха ман намепӯшам тоқат карда наметавонам. баъд мисол и маънура надорад ки ҳам одам дига сиёҳ напӯша. ба ҳамин хотир духтаро ҳар як чиз дар дасти шумо дар хоҳиши шумо аста. ба ҳамин хотир тамошобинам иро уже хариб расветкоша тамом кардам ва шумоам успет кунед духтаро. бениҳоят рангем хеле одамзебай духтаро. бениҳоят ранги одамзебай ва бениҳоят хушрӯяй чӣ хеле ки шумо дидаистед расветкошон ҳар хела меёра духтаро. ман ами сирхша сирхпӯша бераҳмаш пӯшида шумо да нишон додам. бинед духтаро чӣ хел зебо. нархакошон 1700 рубли. размерошон стандартни оверсайза павхарои худам. наворҳои мо давом доранд. ассалому алайкум як бор дига духтаро павхарои меҳрубонии худам. навори мо давом дорад духтаро. сирхпӯша бераҳмаш духтаро. чӣ хеле ки шумо дасе расветкаи сирхша худам пӯшидам духтаро. ма ҳама расветкора дӯст медорам лекин анами расветкаи сирха бисёри ба дӯст медорам духтаро. ва тасмим гирифтем ки хусусан анами сирхша пӯшида шумо да видео кунам. сирхпӯша бераҳмаш ҳамин қадар расветкаи хушрӯ духтаро. ҳамин қа одамзеб ҳамин қа одама ёш карда нишон хам пирам нестем ҳамин қа ёш карда нишон метиҳад. нами расветкаи одамшукуфӣ духтаро. ма бисёр нами расветкаи сирха нағз мебинам ва хостам ки шумо дам видео карда нишон тиҳем. яхело мисол ҳамин хе мебинанд ҳамин куртора бисёр одамо медонанд кадом свет мезебашон кадом свет мегашон ва мехаранд. яхело то пӯшида набинанд определитсия карда наметавонанд. ба ҳамин хотир тамошобинои худам ма пӯшидам ҳамин расветкаи сирха баҳри шумо сирхпӯша бераҳмаш шарфша